Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Пеш аз ҳама лайк, подписаться ро фаромӯш намекунем. Ҳама каса лайк ва подписаться мекунем. Имрӯз 19 август, соат 12:30 шаб ба вақти Тоҷикистон, 1000 рубл 164 сомону 20 дирам дар ҳама бонкҳои Тоҷикистон: Бонки Эсхата, Бонки Миллии Тоҷикистон, Алифбонк, Спитаменбонк ва ғайра бонкҳои Тоҷикистон. 1000 рубл 164 сомону 20 дирам. Доллар бошад 10,25, евро 10,44 дар ҳама бонкҳо. Боқӣ сарбаланду обод бошед.